ҷон бивер доми шайтон боби се чӣ хел чунин чиз бо ман рӯй дод агар шайтон моро дар ҳар лаҳза нобуд карда метавонист он гоҳ инро аллакай мекард ва юсуф гуфт шумо дар ҳаққи ман қасти бад доштед вале худо онро ба некӯӣ гардонид ост бо дар боби якум мо ҳамаи одамони хафашударо ба ду гурӯҳи асосӣ тақсим карда будем якум он касоне ки бо онҳо дар ҳақиқат бад рафтор карданд дуюм он касоне ки фикр мекунанд ки бо онҳо бад рафтор карданд ҳолон ки дар асл чунин нест дар ин боб ман мехоҳам ба одамони гурӯҳи якум муроҷиат кунам биёед бо саволе шурӯъ мекунем агар бо шумо дар ҳақиқат беадолатона рафтор карда бошанд оё шумо ҳуқуқ доред ки хафа шавед барои гирифтани ҷавоб биёед ба ҳаёти писари дӯстдоштаи яъқуб юсуф нигоҳ мекунем хоб ба даҳшат табдил меёбад юсуф писари ёздаҳуми яъқуб буд бародарони калонияш аз ӯ нафрат доштанд аз сабаби он ки падарашон ӯро нисбат ба боқимондаҳо зиёдтар дӯст медошт ва либоси рангорак тӯҳфа карда ӯро аз байни ҳамашон ҷудо кард худо ба юсуф ду хоб дод дар хоби аввал ӯ дар саҳро бандҳои бастаро дид банди ӯ бархоста рост истод вақте ки бандҳои бародаронаш ба банди ӯ саҷда карданд дар хоби дуввум ӯ офтоб моҳтоб ва ёздаҳ ситора падару модараш ва бародаронашро дид ки ба ӯ саҷда мекарданд вақте ки ӯ ин хобҳоро ба бародарони худ гуфт онҳо табиист ки хурсанди ӯро бо ҳам надиданд баръакс боз ҳам сахттар нисбати ӯ нафрат пайдо карданд ба наздикӣ баъд аз ин даҳ бародари калонӣ барои ҷустуҷӯи чарогоҳ барои чорвои падарашон рафтанд яъқуб юсуфро фиристод то ки аз ҳоли онҳо хабар гирад вақте ки бародарони калонӣ юсуфро диданд ки ба назди онҳо меомад байни худ гуфтанд ана ин соҳиби хобҳо меояд биёед ӯро бикушем ва баъд бинем ки аз хобҳои ӯ чӣ ҳосил мешавад ӯ мегӯяд бар мо подшоҳӣ мекунад бигзор ӯ кӯшиш кунад ки дар ҳолати мурда соҳиби мо шавад ҳамин тариқ онҳо ӯро ба чоҳи чуқур партофтанд то ки ӯ он ҷо бимирад бародарон аз ӯ либосашро кашиданд онро даррониданд ва бо хуни ҳайвон олуда карданд то ки падарашонро бовар кунонанд ки юсуфро ҳайвони ваҳшӣ хӯрдааст аммо баъд аз он ки бародарон юсуфро ба чоҳ партофтанд корвони исмоилиёнро диданд ки ба миср мерафт он гоҳ яҳудо гуфт эй бачаҳо биистед агар ӯ дар ин чоҳ бимирад ба мо аз ин ягон фоидае намешавад биёед ӯро ба ғуломӣ мефурӯшем ва каме пулдор мешавем ӯ барои мо ба ҳар ҳол мурда мешавад ва дигар ҳеҷ гоҳ бар мо ҳукмронӣ намекунад ва байни худ сайдро тақсим мекунем онҳо юсуфро ба бист сиккаи нуқра фурӯхтанд онҳо хафа шуда буданд аз ин сабаб ӯро аз мерос ва оила маҳрум карда фурӯхтанд фаромӯш накунед ки ҳамаи инро бародарони хунияш карданд онҳо падари умумӣ ҷисм ва хуни умумӣ доштанд мо ки тамоман дар дигар маданият тарбия ёфтаем тамоми он даҳшате ки ин одамон карданд фаҳмиданамон мушкил аст аз ин бадтар фақат одамкушӣ шуда метавонист дар он замон бисьёр писар доштан хеле муҳим буд писарон номи падарро нигоҳ медоштанд ва ҳар он чизе ки ӯ дошт ба мерос мегирифтанд бародарони юсуф ӯро барои ҳамеша аз имконияти гирифтани ном ва мероси падар маҳрум сохтанд ба оилаи худ монанд нашавад гуфта онҳо номи ӯро нобуд карданд ҳангоме ки ягон одамро ба ғуломӣ ба дигар мамлакат мефурӯхтанд ӯ то дами марг ғулом мемонд зане ки бо вай издивоҷ мекард ҳамчунин ғулом мешуд ва ҳамаи фарзандони онҳо низ ғулом мешуданд ҳамаи он чизе ки дар хонаи худ барои юсуф қимат буд гум шуд аз вақти таваллуд ғулом будан мушкил аст вале агар ту барои гирифтани мероси бузург ва ояндаи бузург таваллуд шуда бошӣ ва ҳамаи онро аз даст дода бошӣ аз ҳад душвортар аст ва душвори онро ҳатто тасвир намудан ғайриимкон аст агар ту дар бораи гузаштаи хушбахтат надонӣ бисёр осон мешуд юсуф худро ҳамчун ҷасади зинда ҳис карда метавонист ман боварии комил дорам ки ӯ ба озмоиш афтод ва ба фикраш агар бародаронаш ӯро мекуштанд нисбат ба ғуломӣ афтодан беҳтар мешуд мақсади ҳамаи ин чунин аст ҳамаи он чизе ки бародарони юсуф карданд ҷиноят мебошад шумо ҳоло ҳодисаи юсуфро дар баёноти ман мехонед ва эҳтимол охири онро аллакай медонед ин ҳодисаи бисёр рӯҳбаландкунанда аст агар донед ки бо чӣ хотима меёбад лекин юсуф дар ин бора намедонист ҳамааш чунин ба назар мерасид ӯ ҳеҷ гоҳ дигар падари худро ва иҷрошавии хобҳои худо ба ӯ додаро намебинад ӯ дар мамлакати бегуна ғулом буд ӯ аз миср рафта наметавонист ӯ то охири умр моликияти шахси бегона буд юсуфро ба шахсе бо номи фӯтифар шахси мансабдори фиръавн ва сардори посбонон фурӯхтанд юсуф қариб даҳ сол ба ӯ хизмат кард юсуф ягон хел хабар аз тарафи оилаи худ нашунид ва фаҳмид ки падараш ӯро мурда ҳисоб мекунад ҳаёти оила бе ӯ давом меёфт юсуф ягон умед надошт ки ягон вақт падараш ӯро наҷот дода метавонад бо мурури замон юсуф дар назари хуҷаинаш илтифот ёфт ва ӯ ба юсуф муносибати хуб мекард фӯтифар юсуфро бар хонаи худ баргумошт тамоми дорои худро ба дасти ӯ дод аммо вақте ки шароити зиндагии юсуф нисбатан беҳтар шуд дар дилли зани фӯтифар як чизи бад пайдо шуд ӯ ба юсуф чашм андохта бо ӯ зино кардан хост ҳар рӯз вай кӯшиш мекард ки ӯро ба васваса андозад лекин юсуф ба ӯ рад мекард боре ҳангоме ки зан бо юсуф танҳо монд ӯро ба як гӯша бурда маҷбур кард ки бо вай бихобад юсуф рад карда гурехту аз саросемагӣ дар дастони зан ҷомаи худро монда рафт вақте ки ӯ инро кард зан худро таҳқиршуда ҳис кард ва дод зада юсуфро ба сӯи қасди таҷовуз ба номус айбдор кард фӯтифар юсуфро ба зиндони фиръавн партофт бояд гуфт ки зиндони фиръавн тамоман мисли маҳбасҳои амрико набуд ман дар баъзе маҳбасҳои амрико ҷамъомадҳо гузаронидам ва гуфта метавонам ки чӣ қадаре ки онҳо бад набошанд ҳам дар муқоиса бо зиндони фиръавн онҳо мисли дачаҳои беруншаҳрӣ мебошанд он ҷо на рӯшноӣ на деворҳои зиндон буд танҳо чоҳе ки на барқ дошту на гармӣ шароит бисёр сахт ва бераҳмона буд зиндониёнро он ҷо барои оҳиста оҳиста мурдан ҷойгир мекарданд ва ба онҳо танҳо нони қоқу об медоданд боби тоба онҳо ғизо медоданд танҳо барои он ки зинда монанд ва азоб кашиданро давом диҳанд мувофиқи забур боби яксаду чор ояти аждаҳ пойҳои юсуфро бо завлона азият доданд ӯ дар болои оҳан мехобид ки танашро мебурид ӯ мебоист бимирад агар ӯ мисрӣ мебуд ақаллан ягон имконияти озодшавиро медошт лекин ғулом бегоназамин ки дар таҷовуз ба номус айбдор карда шудааст амалан барои озодӣ умед надошт бо ӯ аз ҳама чизи баттарине ки танҳо рӯй доданаш мумкин буд шуд аз ин баттар танҳо марг шуда метавонист оё шумо фаҳмида метавонед ки ӯ дар ин торикии зеризамин чӣ фикр мекард даҳ сол ман бо вафо ва ростқавлона ба хӯҷини худ хизмат кардам ман аз зани ӯ ҳам бовафотар ҳастам ман ба худо бо вафо мондам ва ба хӯҷаини худ ва мукофоти ман барои ин чӣ хел аст зиндон чунин таассурот ки чӣ қадаре ки ман барои дуруст рафтор кардан кӯшиш кунам аҳволан бадтар мешавад чӣ хел худо барои додани ин чиз иҷоза дода тавонист наход бародаронам аз ман ваъдаи худоро дӯстдида тавонанд чаро ин худои тавоно ва худои аҳду паймон ба ҳолати ман дахолат накард то ки маро озод намояд оё нисбати хизматгузорони дӯстдоштаи худ худои бо вафо чунин ғамхорӣ менамояд аз чӣ сабаб ман ҷазо гирифтам ман чӣ кори бад кардам ман танҳо ба як чизе ки аз худо шунидам бовар кардам ман боварии комил дорам ки ӯ бо чунин ё фикрҳои ба ин монанд мубориза мебурд озодии вай дар ин лаҳза бисёр маҳдуд буд вале ӯ ҳуқуқи интихоб карданро дошт яъне чӣ хел ӯ ба ин ҳодисаи бо вай рӯйдода муносибат мекунад оё ӯ аз бародарони худ хафа ва хашмгин мешавад ва билохира аз худо оё ӯ аз ҳамаи умед ба он ки ваъдаҳои ба ӯ додашуда иҷро мегарданд рад мекунад дар баробари ин худро аз умеди охирон ки барои зиндагӣ кардан маҷбур мекунад маҳрум месозад оё ҳама чиз дар дасти худо аст ман ба худ тасаввур карда метавонам ки то охири ин озмоишҳо юсуф ягон маротиба ҳам фикр накарда буд ки ҳамаи азобҳои ӯ тайёрии худо барои роҳбар шуданаш мебошад чӣ тарз ӯ ҳукми ояндаи худро ба бародаронаш ки ӯро фурӯхтанд истифода мекунад ба воситаи азобҳои худ юсуф гапдароиро ёд гирифта буд бародаронаш дар дасти худо аслиҳа буданд оё юсуф ба ваъдаи худ меистад худоро меҷӯяд то ки чизи ваъдашударо ба даст торад вақте ки юсуф он хобҳоро дида буд ба онҳо эҳтимол ҳамчун тасдиқи рӯйхушие ки дар ҳаёташ аз сар мегузаронид нигоҳ мекард ӯ он вақт дарк накарда буд ки ҳукм барои хизмат кардан дода мешавад на барои одамонро аз дигарон ҷудо намудан бисёр вақт ҳангоми чунин давраҳои тайёрӣ мо ба тоқатнопазирии шароитҳоямон диққати худро равона мекунем ба ҷои он ки ба бузургии худо диққат диҳем дар натиҷаи ин мо азоб мекашем ва одамеро меҷӯем ки дар ҳамаи бадбахтиҳоямон айбдор кунем вақте ки мо бевосита бо он факт бармехӯрем ки худо метавонист ҳамаашро бартараф намояд ва нагузорад ки мо ҳамаи ин даҳшатро аз сар гузаронем лекин ӯ инро накард мо бисёр вақт ӯро айбдор менамоем дар гӯши юсуф садо давом медод ман мутобиқи он чизе ки дар бораи худо ба ман маълум буд зиндагӣ кардам ман қарорҳои ӯро вайрон накардам бар ӯ зиддият нишон надодам ман танҳо он хоберо ки худи худо ба ман дода буд нақл кардам дар натиҷа чӣ шуд бародарон маро таслим карданд ва ман ба ғуломӣ фурӯхта шудаам падарам маро мурда гумон мекунад ва ҳеҷ гоҳ ба миср барои ёфтани ман намеояд барои ӯ гуноҳкорони асосӣ бародаронаш буданд онҳо он қуввае буданд ки ӯро ба зиндон партофтанд эҳтимол ӯ дар бораи он фикр меронд ки то чӣ андоза ҳама чиз ранги дигар мегирифт агар худо ба ӯ он мавқеъ ва ҳукмро ки юсуф дар хобҳояш дида буд медод то чӣ андоза ҳама чиз дигар хел мешуд агар бародаронаш аз ӯ ояндаашро намедуздиданд мо бисёр вақт мешунавем чӣ хел бародарон ва хоҳарон дигаронро айбдор карда ба айнан ҳамон дом меафтанд мисол агар занам намебуд ман аллакай дар хизмат мебудам ӯ ба ман монеагӣ кард ва бисёр чизро ки ман орзу доштам вайрон кард агар падару модарам намешуданд ман ҳаёти хуб медоштам онҳо ба ҳолати ҳозирии ман гунаҳкоранд барои чи дигарон падару модари хуб доранду ман не агар падару модарам ҷудо намешуданд никоҳи шахсии ман дар ҳолати хуб мешуд агар пасторе ки дар ман бахшоишҳоямро хомӯш мекунад намебуд ман озод мешудам ва ба ман ҳеҷ чиз халал намерасонд ӯ ба ман имконият надод ки таъинот ва хизмати худро иҷро намоям ӯ одамони калисоро бар зидди ман кард агар шавҳари аввалии ман намебуд ман ва фарзандонам чунин мушкилиҳои молӣ намедоштем агар ин зан дар калисо намебуд ман то ҳол бо лидерҳо муносибати хуб медоштам бо ғайбатҳои худ ӯ маро ва орзуи одами боиззат шуданамро нобуд кард ин рӯйхат беохир шуда метавонад ҳама одамонро ва ҳар чиро дар мушкилҳои худ айбдор кардану тасаввур кардан осон аст ки то кадом андоза ба шумо осон мешуд агар ин одамон намебуданд ба фикри шумо ин одамон дар озурдахотирӣ ва бадбахтии шумо гунаҳкоранд ман мехоҳам лаҳзаи зеринро қайд намоям ягон хел мард зан кӯдак ё шайтон шуморо аз иродаи худо бароварда наметавонад тақдири шумо танҳо дар дасти худо мебошад бародарони юсуф кӯшиши зиёд карданд то ки рӯёи худододагиро нобуд созанд онҳо фикр карданд ки хобҳои юсуф тамом шуд онҳо эътироф мекарданд акнун биёед ӯро бикушем ва ба яке аз ин чоҳҳо биафканем ва бубинем ки хобҳояш чӣ мешавад китобиҳастӣ боби ҳафт оят бист онҳо ӯро нобуд кардан мехостанд ин ҳодисаи тасодуфӣ набуд ин ҳаракати дарккунанда буд онҳо ба юсуф барои комёбӣ ягон имконият дода намехостанд лекин ба фикри шумо наход дар вақти ӯро ба ғуломӣ таслим кардани бародаронаш худо дар осмон ба писари худ ва ба рӯҳи муқаддас нигариста гуфта бошад акнун мо чӣ кор кунем як бор биинед ки бародаронаш бо вай чӣ карданд онҳо нақшаҳои барои юсуф тайёр кардагиамонро вайрон карданд мо бояд ба зудӣ ягон чизро фикр кунем оё мо дигар роҳи иловагӣ дорем бисёри масеҳиён дар шароитҳои душвор чунон муносибат мекунанд гӯё ки маҳз ҳамин чиз дар осмон рӯй дода истодааст шумо ба худ тасаввур карда метавонед ки падар ба исо гуфта бошад исо ҷимро аз кор озод карданд чунки ҳамкори имондори вай дар бораи ӯ дуруғ гуфт мо чӣ кор кунем оё ту дар замин ягон ҷои кори холӣ дорӣ ё исо салли аллакай сию чорсола аст лекин ӯ то ҳол шавҳар накардааст оё ту дар замин ягон мардони муҷаррад барои ӯ надорӣ чунки он марде ки ман барои салли тайёр карда будам бо дугонаи беҳтаринаш хонадор шуд ки ӯ нисбати салли тӯҳмат карда дили ӯро аз салли хунук гардонида буд бисёр нодуруст ахмақона садо медиҳад аммо муносибати мо дар бораи он шаҳодат медиҳад ки мо худоро маҳз ҳамин хел мефаҳмем биёед мебинем юсуф имрӯз дар калисоҳои мо бо хафакунандагони худ чӣ тарз ҳисобро баробар карда метавонист агар ӯ ба мисли бисёри мо мебуд медонед ӯ чӣ мекард нақшаҳои қасдро месохт ӯ худро бо чунин фикрҳо тасаллӣ медод вақте ки ман бар сари онҳо меравам онҳоро мекушам барои он коре ки бо ман карданд онҳоро несту нобуд мекунам онҳо аз барои ин пурра нарх месупоранд аммо агар муносибати юсуф бо бародаронаш чунон мебуд худо ӯро мегузошт ки дар ҳамон зиндон пӯсидан гирад зеро агар ӯ аз маҳбас бо чунин хоҳиш ва ниятҳо мебаромад ӯ ҳар як сардори ояндаи даҳ сибти яҳудоро мекӯшт ва ба ин шумора яҳудо низ дохил мешавад ки аз он сибт масеҳ мебоист таваллуд шавад ҳа он одамоне ки бо юсуф бисьёр беадолатона рафтор карданд сарқабилаҳои исроил буданд вале худо ба иброҳим ваъда дода буд ки аз ӯ халқи бузургро ба вуҷуд меоварад ба воситаи онҳо билохира худи худованд исо омаданаш лозим буд юсуф намегузошт ки хафагӣ ба дилаш дарояд ва пешбинии худо нисбати ӯ ва бародаронаш дар ҳаёти онҳо тасдиқ шуд оё аз ин ҳам бадтар шуда метавонад ҳабсхона барои юсуф вақти санҷиш ва имкониятҳои нав буд ҳамроҳи юсуф дар зиндон ду асир низ партофта шуда буданд ҳардуи онҳо хобҳои ташвишовар диданд юсуф ҳардуи ин хобро дақиқ таъбир кард ки ин ҳайратовар буд яке аз асирон ба вазифаи худ барқарор шуданаш лозим буд дар айни замон дигарашро ба қатл расондан лозим буд юсуф аз ҳамон як асир ки ӯро бояд дар ҳамин лаҳзаҳо озод мекарданд хоҳиш намуд ки дар борааш ба ёд оварад ҳангоме ки ӯ боз дар назари фиръан писанд меоянд он шахс боз ба хизмати фиръан шурӯъ кард аммо дар давоми ду сол ӯ он ҷо ягон калима дар бораи юсуф ба забон нагирифт ин боз як сабаб барои озурдахотири юсуф буд боз як имконияти хафа шудан иродаи худо комил аст соате фаро расид ки фиръавн бисёр хоби ташвишовар дид ягон ситорашиносон ва ҳакимони ӯ маънои ин хобро фаҳмонда натавонистанд маҳз дар ҳамин лаҳза хизматгори озодшуда юсуфро ба хотир овард ӯ нақл кард ки чӣ тарз юсуф хоби ӯ ва асири дуюмро табир кард юсуфро назди фиръавн оварданд ва ӯ ба шоҳи миср табир кард ки хоб маънои наздикшавии гуруснагиро дорад ва ба ӯ машваратҳои боҳикмат дод ки ба ин бӯҳрон тайёрӣ дидан лозим аст фиръавн ба зудӣ юсуфро боло бардошт ва ӯро баъд аз худ ба ҷои дуюм барои роҳбарии миср таъин кард юсуф ба воситаи ҳикмате ки ба ӯ аз тарафи худо дода шуда буд мамлакатро ба замони сахти наздикомада истода тайёр кард бадтар вақте ки гуруснагӣ тамоми халқҳои машҳури он замонро фаро гирифт бародарони юсуф маҷбур шуданд барои кӯмак ба миср раванд агар юсуф ягон зиддият дар дили худ нисбати бародаронаш медошт он гоҳ ин вақти хуб барои қасосгирӣ мешуд ӯ метавонист онҳоро якумра ба маҳбасбандӣ кунад азоб диҳад ё ҳатто кушад ва ҳеҷ кас ӯро айбдор намекард чунки вай баъд аз фиръан шахси дуюм буд бародаронаш дар назди фиръавн ҳеҷ қадру қимат надоштанд аммо юсуф ба бародарони худ бепул нон дод баъдан барои оилаҳои онҳо замини беҳтарин дар миср ҷудо карда шуд ва онҳо аз ҳосили ин замин мехӯрданд дигар хелкардагӯем ба онҳо аз ҳама замини хуб дар тамоми миср дода шуда буд юсуф баракат дод онҳоеро ки ӯро лаънат карда буданд ва ба нафраткунандагони худ некӣ кард худо пешакӣ медонист ки бародарони юсуф чӣ кор мекунанд худованд медонист ки онҳо чунин рафтор мекунанд пеш аз он ки ӯ ба юсуф хобҳоро дод ё пеш аз он ки ягон нафаре аз онҳо умуман таваллуд шуда буд барои мондани қадами оянда ба он нигоҳ кунед ки юсуф ба бародарони худ чӣ гуфт вақте ки онҳо боз вохӯрданд вале акнун ғамгин ва мутаассиф нашавед ки маро ба ин ҷо фурӯхтаед зеро ки худо маро пеш аз шумо барои ҳифзи ҳаёт фиристод зеро ҳоло ду сол шудааст ки каҳтӣ бар замин ҳукмфармост ва боз панҷ соли дигар нашудгор мешавад надарав лекин худо маро пеши шумо фиристод то ки шуморо дар замин боқӣ гузорад ва бо наҷоти бузурги ҳаёти шуморо нигаҳ дорад пас на шумо маро ба ин ҷо фиристодаед балки худо боби члпан оятои па ашт ба забур боби яксад чор оятои шондаҳ ҳбдаҳ нигаред ва каҳтиро бар замин бихонд ҳамаи манбаъҳои нонро нобуд кард пеш аз онҳо мардеро фиристод юсуф ба ғуломӣ фурӯхта шуд кӣ юсуфро фиристод бародаронаш ё худо аз даҳони ду шоҳид мо мебинем ки худо ӯро фиристод юсуф ба бародарони худ фаҳмо карда гуфт на шумо маро ба ин ҷо фиристодаед гӯш кунед ки рӯҳ чӣ мегӯяд чӣ хеле ки ман аллакай гуфтам ҳеҷ кадом одами миранда ё шайтон иродаи худоро аз ҳаёти шумо бароварда наметавонад агар шумо ин ростиро қабул намоед вай шуморо озод мекунад аммо як одам ҳаст ки метавонад шуморо аз иродаи худо барорад ин одам худи шумо дар бораи халқи исроил фикр кунед худо ба онҳо озодкунанда мӯсоро фиристод то ки онҳоро аз ғуломии миср барорад ва ба замини ваъдашуда орад як солро дар биёбон гузаронида доҳиёни исроил ҷосусонро фиристоданд то ки замини ваъдашудро аз назар гузаронанд ҷосусон баргашта омада шикоятро шурӯъ карданд онҳоро халқе ки дар он замин зиндагӣ мекарданд тарсонданд ки онҳо аз исроилиён дида баландтару боқувваттар буданд ва дар корҳои ҳарбӣ бомаҳораттар буданд тамоми халқи исроил ба ғайр аз яҳуша ибни нун ва колеб ба ин доҳиён розӣ шуданд ба назари одамон чунин менамуд ки худо онҳоро ба ин ҷо аз барои мурдан овард онҳо аз мӯсо ва худо хафа шуданд онҳо зиёда аз як сол дар чунин ҳолат буданд хафагии онҳо ба он оварда расонд ки ин насл ҳеҷ гоҳ замини ваъдашударо надид бисёри одамон бо ҳассос ба худо хизмат мекарданд лекин аз барои он ки бо онҳо ё одамони шарир ё масеҳиёни ҷисмонӣ бад рафтор карданд ба шароитҳои душвори ҳаётӣ афтоданд ростӣ дар он аст книсбати онҳо дар ҳақиқат беадолатан рафтор карданд лекин хафа шудан яъне иҷро кардани нақшаи душман аст ва нақша аз он иборат аст ки онҳоро аз иродаи худо барорад агар хафагиро қабул накунед дар иродаи худо мемонед агар хафа шавед душман шуморо ғулом мегардонад то ки шумо ирода ва хоҳиши ӯро иҷро кунед қарор кунед ки чиро интихоб мекунед хафа нашудан бисёртар фоиданок аст мо бояд фаҳмем ки ҳеҷ чиз бар зидди мо қабул карда намешавад бе он ки худованд пешакӣ дар бораи он намедониста бошад агар шайтон метавонист моро нобуд созад ҳар вақте ки дилаш мехоҳад ӯ кайҳо моро нобуд мекард барои он ки одамонро бисёр бад мебинад ҳама вақт ин насиҳатро дар хотир дошта бошед озмоише ки ба сари шумо омадааст ҷуз озмоиши оддии инсонӣ чизи дигаре нест ва худо амин аст ва ӯ намегузорад ки шумо берун аз қуввати худ озмуда шавед балки дар баробари озмоиш сабукӣ ҳам медиҳад то ки шумо тоб оварда тавонед пайхас кунед ки ин ҷо чӣ гуфта шудааст имконияти мушаххаси озодшавӣ на ин ки имконият барои озодшавӣ худо ҳамаи шароитҳои нохуше ки дар оянда ба сари мо меояд мебинад чӣ қадаре ки онҳо калон набошанд ҳам ӯ имконияти мушаххасе аз онҳо озод шуданро пешбинӣ намудааст ва боз чи аз ҳама аҷоибаш бисёр вақт он чизе ки монанди вайрон кардани иродаи худо аст дар асл роҳ барои иҷроиши он мегардад агар мо ба худо гапдаро монем ва хафа нашавем аз ин сабаб дар хотир доред ба худо итоаткор монед хафагиро қабул накунед ба иблис муқобилат кунед ва ӯ аз шумо хоҳад гурихт яқ агар дар дили худ ба хафагӣ роҳ надиҳем ба шайтон муқобилат мекунем хоб ё рӯё эҳтимол ба тавре ки шумо интизор будед иҷро намешавад вале каломи ӯ ва ваъдаҳои ӯ то абад бо вафо мемонад онҳо шуморо ҳеҷ гоҳ фиреб намекунад хатари иҷро нашудан танҳо он вақте мавҷуд аст ки агар мо ба худо гапдаро набошем дигар намуд таслкардан миқдори ками одамон аз тарафи бародарони худ муносибати даҳшатнокро ба мисли юсуф аз сар гузарониданд агар душманонаш бо ӯ чунин рафтор мекарданд ӯ то ин дараҷа азоб намекашид онҳо бародарони аслии ӯ буданд ҷисм ва хуни вай онҳо касоне буданд ки ӯро мебоист рӯҳбаланд дастгирӣ ҳимоя ва ғамхорӣ кунанд магар аз он муносибати золимонае ки нисбати юсуф карданд муносибати сахттару золимтарро тасаввур кардан мумкин аст